Кӣ метавонад? Кӣ метавонад? Кӣ ҷуръат дорад, телефонашро ба даст бигирад, даст боло кунад сӯи осмон, гӯяд: «Худоё, ба хотири ту дар телефонам чанд видео, расмҳои ноҷо ҳаст, рақамҳои духтарҳо ҳаст, покшон мекунам ба хотири ту»? Ҳазрати Иброҳим фарзандашро қурбонӣ мекард барои Парвардигор. Наметавонӣ як расм, як видеое ки ҳаст, покаш бисозӣ ё духтарҳоро ба рӯйхати сиёҳ, чёрный список партоӣ, ба зиндагият баргардӣ, назди оилаат баргард, баъд дар корат, дар тиҷоратат омад мешавад, файз меояд, мебинӣ, ки зиндагият куллан дигар мешавад, ба Парвардигор наздик мешавӣ. Ҳазрати Иброҳимро ёд ор, ёд ор.